ҷасади як соҳибкори 39 соларо пас аз 6 моҳи муфлисшавиаш дар шаҳри Ваҳдат овехта пайдо карданд. Мақомот мегӯянд бар асоси тафтиши ибтидоӣ бо эҳтимоли зиёд Муқимҷон Раҳимов сокини деҳаи Гирдбоди шаҳри Ваҳдат худкушӣ намудааст. Ҷасади овехтаи ӯ бегоҳи 11 апрел аз хонаи бародараш пайдо шудааст. Нисфи рӯзи 12 апрел ӯро дафн карданд. Аз ӯ 3 фарзанд, як писар ва 2 духтар боқӣ монд. Пайвандон ва дӯстони Муқимҷон Раҳимов мегӯянд ӯ то манъи фурӯши асъори хориҷӣ сароф буд ва пас аз бастани сарофиёт дар маркази дилерӣ симкорти ширкатҳои мобилиро мефурӯхт. Ин нави тиҷорат низ охири соли 2017 дар Тоҷикистон маҳдуд шуд ва танҳо ширкатҳои мобилӣ ҳаққи фурӯхтани симкортро пайдо карданд. Умар Ҳасанов, як дӯсти Муқимҷон Раҳимов, рӯзи 12 апрел ба радиои Озодӣ гуфт, ки ин соҳибкори тоҷик чанд моҳи охир ғамгин ба назар мерасид. Баъди он ки сарофиёманд шуд, кӯшиш кард тиҷорати дигар кунад. Чанд бор талош кард, вале кораш омад накард. 4-5 моҳи пеш гуфта буд банкрот шудааст ва бекор аст. Дар маркази дилерӣ низ дигар кор намекард, гуфт ӯ. Муҳаммад Замон, тағои Муқимҷон Раҳимов, рӯзи 12 апрел гуфт, бегоҳи ҳодиса ӯ мошинро дар назди хонаи бародараш гузошта аз дохил дарҳоро маҳкам бастааст. Он замон ба гуфтаи ӯ дар хонаи бародари Муқимҷон касе набудааст. Маъмулан бархе аз онҳое ки қасди худкушӣ мекунанд навиштаҳое аз худ боқӣ мегузоранд, вале ин мард мегӯяд хоҳарзодааш аз худ ҳеҷ паёме нагузошта буд. Ӯ гуфт Муқимҷон Раҳимов ҳарчанд аз банкрот шуданаш таъкид мекард, вале вазъияти худро ба наздикон шаҳр намедод. Ба касе чизе нагуфтааст. Падараш нобино буд ва бояд ҳамин рӯз, яъне 12 апрел ҷарроҳӣ мекарданд, ки ин ҳодиса рух дод, гуфт ӯ. Ин ҳодисаро феълан додистонии шаҳри Ваҳдат тафтиш мекунад. Як мақоми шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат гуфт, ҳанӯз тафтишот анҷом нашудааст, вале ҳодисаро бар асоси фарзияи худкушӣ таҳқиқ дорад. Пайвандон ва дӯстони ӯ мегӯянд, агар худкушӣ карда бошад, эҳтимол яке аз сабабҳояш муфлис шудани ӯст. Мақомот мегӯянд, солҳои ахир худкушии мардҳо афзоиш ёфтааст. Танҳо дар соли 2016 дар Тоҷикистон 320 мард худро куштанд, ки дар муқоиса бо теъдоди заноне ки ба худкушӣ роҳ оварданд 43 нафар бештаранд.